Марьям дорои аутизм аст. Ӯ дӯст медорад бо ҳамсолони худ вохӯрад ва малакаҳои нав ба навро аз худ кунад. барномаи мо якчанд самти инкишофи Марьямро дар бар мегирад. Ин курсҳои компютери аст. Мустақилияти Марьям ҳангоми истифодаи компютер талаб мекунад ки ӯ донад компютер кадом корро иҷро карда метавонад. барои мустақилияти Марьям дар хона ҳастанд ду намуд касбомӯзии дузандагӣ ва машғулиятҳои пухтупазир. ғайр аз он самти илмомӯзии Марьям дар қафо намондааст. ҳар рӯзи Марьям як чизи наве мебиёрад ба ҳаёти ӯ. оилаам аз худ бояд кунад бисёр малакаҳоро. сину соли Марьям калон мешавад ва назари оила ба наврасашон бояд иваз шавад ва оила бояд фаҳмад чӣ гуна рафтор кардан дар кор. ба ҳамаи падару модарон гуфтаниям ки ба тавоноии фарзандони худ бовар кунед. ҳар яки мо тавоно